Салом алейкум мардум дар шаҳри Қурғунтепа имрӯз панҷумаи барфи гизалаз эса бародаро хотири барфу бачаҳо лайкҳоро бизанем бародаро лайкшапа кинен телефонои зурги саги мудорин канали мада телефони бақват 28 шаҳр на вилоят хатлон бародаро на барф бурдеса раҳпилӣ накунен на мохлон доставка ашотимо бепула любой ҷо бародаро таксипилӣ накунен ки таксио қимати завёз барф десе такси кама мақсад мохлон доставкаш бепула любой ҷо вилоят хатлон 28 шаҳр на вилоят хатлон бародаро лайкҳоро бизанен видеои нав мекунем шумо дамия бародаро дар ютуб телефон тиҷа бизанем ютуб дам бародаро канал дорум ютуб да телефон тиҷа бизанем бародаро ютуб дам канал дорум бародаро бизанен лайкҳоро номерои мо 907 89 18 28 шаҳр на вилоят хатлон бародаро доставка ашоти мо бепула бародаро лайкшапа кинен ютуб да бародаро телефон тиҷа бизанем ютуб дам бародаро канал дорум бисёри бад бародаро занг мезанед бардошта наметавонам биед айпеш гап мезанем шумо телефони истифодашудагӣ биёрем болоштумтен телефони пачкатон метон бародаро ина биен ҷа ҳар рӯз бачаҳо бозора ина имрӯз якм барфа барои барф бачаҳо лайкҳоро бизанем ина бародаро айраи дур омадагиан телефонкарӣ ина тамошо кунем бачаҳо шаҳри Қурғунтепа кӯчаи бор магазини акай сипун неҷа суратам номерам ҳаста бисёр вақт занг мезанем бардошта наметонам бародаро биёед инем ҷа суратам ҳаста сурат ма мебинӣ дар дукон дар шитагӣ бародаро дар панои худо бошед.